салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ки ҳамеша кӯшиш мекунем ки шуморо бо охирин ва муҳимтарин хабарҳо дар бораи клуби дӯстдоштаи футболи Барселона огаҳ кунем. Имрӯз барои шумо маҷмӯаи рӯйдодҳои охиринро омода кардем ки ҳеҷ як мухлиси ҳақиқиро бетараф намегузорад. Мо лаҳзаҳои калидӣ, овозҳо ва далилҳоро муҳокима мекунем ва инчунин фикри худро дар бораи он ки дар лагери дастаи каталонӣ чӣ мегузарад баён мекунам. Омода бошед ба муҳокимаи ҷолиб ва пурмазмун. Аммо пеш аз он ки оғоз кунем, мехоҳам хотиррасон кунам ки канали мо бо дастгирии шумо вуҷуд дорад. Мо сарпараст надорем ва комилан ба кӯмаки шумо такя мекунем. Агар ба шумо маъқул бошад он чӣ ки мо мекунем ва мехоҳед ки видеоамон бештар ва бозам пурмазмунтар бошад, лутфан моро бо донат дастгирӣ кунед. Ҳар як дираме ки шумо медиҳед ба мо кӯмак мекунад ки рушд кунем ва шуморо бо барномаҳои нав шод гардонем. Илова бар ин, мо як канали телеграм дорем ки ба Барселона бахшида шудааст ки дар он ҷо шумо метавонед хабарҳои охиринро ёбед ва онҳоро бо дигар мухлисони клуб муҳокима кунед. Ба ҷомеаи мо барсатиҷӣ ҳамроҳ шавед ва дар маркази ҳамаи рӯйдодҳо бошед. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун биёед ба хабарҳо гузарем ва бифаҳмем ки дар Барселона чӣ навигарӣ шудааст. Барселона бояд 50 миллион евро ёбад то Дани Олмо ва Пау Викторро ба қайд гирад. Ин мушкилоти молиявиро ба миён меорад. Тобистон Барселона тавонист бо истифода аз як роҳгурезӣ қоидаҳоро давр занад, аммо бо барқароршавии бозингарони муҳим ба мисоли Араухо ва Кристенсен клуб бояд зуд масъалаҳои молиявиро ҳал кунад. Созишномаи нави сарпарастӣ бо Nike 48 миллион евро медиҳад қадами хуб аст, аммо фурӯши Барса Визион ки 145 миллион евро зарар овард вазъи молиявии клубро душвор мекунад. Лапорта мегӯяд ки танҳо 35 миллион евро намерасад, аммо аз даст додани 60 миллион евро ки аз фурӯши Барса Визион интизор буданд вазъиятро бадтар мекунад. Декабр моҳи муҳим барои ҳалли ин мушкилоти молиявӣ хоҳад буд. Агар клуб тавонад маблағи лозимаро аз даромади умумӣ ёбад, на аз пасандозҳо ё фурӯши бозингарон, ин кӯмак мекунад ки мушкилоти ҷиддӣ пешгирӣ шаванд. Бо назардошти он ки гардиши солонаи клуб метавонад ба 1 миллиард евро расад, умед аст ки Барселона ин давраи душворро паси сар мекунад. Мо ҳамчун мухлисон бояд хушбин бошем ва клубро дар ин вақти душвор дастгирӣ кунем. Муҳим аст ки ба роҳбарият ва қобилияти онҳо барои бартараф кардани мушкилоти молиявӣ бовар кунем. ҳамчун мухлиси Барселона ман нисбат ба вазъияти Ансу Фати ҳиссиёти омехта дорам. Аз як тараф ман дар ёд дорам ки чӣ қадар умедҳо ба ӯ баста шуда буданд вақте ки ӯ танҳо карьераи худро дар ҳайати асосӣ оғоз кард. Истеъдоди ӯ равшан буд ва бисёре аз мо ӯро ҳамчун вориси Месси медидем. Аммо мутаассифона воқеият хеле мураккабтар баромад. ҷароҳатҳо ҳамсафари дуюмии Фати шуданд. Дар 22-солагӣ ӯ аллакай он қадар ҷароҳат дорад ки баъзе бозингарон дар тамоми карьераи худ надоранд. Ин шубҳаҳои зиёдеро ба вуҷуд меорад оиди қобилияти ӯ барои баргаштан ба сатҳи пешини худ ва воқеан бозингари калидӣ барои даста шудан. Шартномаи ӯ то соли 2027 бо маоши баланд, яъне 14 миллион евро фишори иловагӣ эҷод мекунад, махсусан бо назардошти он ки клуб наметавонад ӯро дар майдон хуб истифода барад, зеро ӯ ба сатҳи мехостаи Флик бозӣ карда наметавонад ва мо шумо инро дар чанд бозиҳои Барселона мушоҳида кардем вақте ки ӯ аз захира ба майдон баромада ягон чиз нишон намедод. Шояд клуб бояд имконияти ҷудо шудан аз Фатиро баррасӣ кунад агар пешниҳоди муносиб пайдо шавад. Вазъият душвор аст. Осебпазирии ӯ харидорони эҳтимолиро метарсонад ва маоши ӯ бори вазнин ба буҷа мемонад. Афсус ки Ансу оператсияро накард вақте ки ӯ имконият дошт. Акнун мо оқибатҳои ин қарорро мебинем. Аммо ҳарчи ҳам набошад, ман умедворам ки ӯ метавонад барқарор шавад ва ҳадди аққал қисман потенсияли худро амалӣ кунад, зеро дар истеъдоди ӯ ҳеҷ кас шубҳа надорад. Футболи муосир воқеан бераҳм аст ва ҷароҳатҳо метавонанд ҳатто умедбахштарин бозингаронро шикаст диҳанд. Аммо бо вуҷуди ҳамаи душвориҳо, ман ба ояндаи беҳтар барои Ансу ва Барселона умед мебандам. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ман ҳамчун мухлиси Барселона бо шавқ вазъиятро дар атрофи эҳтимоли иваз кардани Роберт Левандовски пайгирӣ мекунам. Эрлинг Холланд бешубҳа барои клуби мо як хариди сенсатсионӣ мебуд. қувваи ҷисмонӣ ва қобилияти ӯ барои фишор овардан ба дифои рақибон ӯро ба ҳамлагари беҳтарин барои Барса табдил медиҳад. Аммо бо мушкилоти молиявии клуб трансфери Холланд ғайривоқеӣ ба назар мерасад. Дар Манчестер Сити ӯ нақши муҳим дорад ва онҳо эҳтимолан намехоҳанд ӯро раҳо
раҳо кунанд. вариантҳои дигар ба монанди Виктор Гёкереш ва Омар Мармуш фикрҳои гуногунро ба миён меоранд. гуфта мешавад ки Гёкереш бозингари чандҷониба аст ва арзиши ӯ барои Барселона қобили қабултар менамояд, хусусан агар онҳо битавонанд бо Бетис дар бораи Виктор Роке ва қисме аз ҳуқуқи Тринкауро созиш кунанд. аммо савол ин аст, оё бояд бо истеъдоди ҷавон риск кунем ки шояд интизориҳоро бароварда натавонад. дар мавриди Мармуш нишондиҳандаҳои охирини ӯ таъсирбахшанд, аммо нигаронӣ вуҷуд дорад ки ӯ метавонад бозингари як мавсим шавад, ба мисоли Йович ё ин ки Пионтек. қобилияти ӯ барои бозӣ дар якчанд мавқеъ дар ҳамла метавонад барои Барса муфид бошад. Ҷонатан Дэвид ба назар варианти ҷолибтар менамояд. ӯ ҷавон аст ва қарордоди ӯ дар соли 2025 ба охир мерасад ки ин ӯро дастрас мекунад. савол ин аст ки оё ӯ ба услуби бозии Барселона мувофиқ аст ва метавонад Левандовскиро иваз кунад. дар ҳар сурат то бозори трансферии тобистона ҳанӯз вақт зиёд аст ва клуб фурсат дорад ки қарорҳои худро бо диққат андеша кунад. умедворам ки Барселона қарори дуруст қабул мекунад ки ба манфиати клуб дар оянда хоҳад буд. танҳо афсус ин аст ки Виктор Роке метавонад дар ин трансферҳо қурбонӣ шавад бо дар назардошти истеъдод ва натиҷаҳои аллакай нишондодашудааш дар Бетис. шумо аз ин вариантҳо кадомашонро барои Барса интихоб мекардед агар ба ҷои Деку ва Лапорта мешудед ва барои чӣ? андешаҳои худро дар комментария нависед, ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселона ва канали Барса TV-ро дастгирӣ кунед. бо шумо будам ман мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.